салом алейкум ба ҳама подписчикои канали ма. Умедворам ки шуморам зиндаву саломату тансиҳатен. шукронаи худованд морам тансиҳатен. ака чӣ гуфтанем ҳаматона? комментариҳои ҳамата оиди ҳамун видеое ки нашоди интернет карда будам хондам, фикротона фаҳмидам. чанд кас дига комментария навистае ки оиди сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон ба Федератсияи Русия ки барои созишномаи авф кардани шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия бояд ягон чӣ имзо мешид, ҳамин чиз шид ё ки нашид, ягон маълумот бите. ва ман чизеро ки хондам озу ҳамура ба шумо пешкаш мекунам. мегумтон мақсад ай ҳамин чиз ба фикрам мефаҳмед. навистагие ки дар ҳамун чизи хондагӣ ма ҳарчанд хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон рӯзи 17 апрел гуфт дар мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон бо Владимир Путин ин мавзӯъ баррасӣ шуд. ду тараф нагуфтанд ки дар бораи авфи муҳоҷирон ба чӣ натиҷа расиданд. дар айни ҳол ҳозир беш аз 200 000 сокини Тоҷикистон аз ҳаққи сафар ба Русия маҳруманд. яъне ки бештар аз 200 000 нафар шаҳрвандои Тоҷикистон депортатсия шудагиянд, Россия рафта наметавонанд ва оиди ба имзо расидани санади авф ҳоли ягон чӣ нагуфтиянд. яъне ки фикру ақидашона баён накардиянд. ба мову шумо яъне ки ба халқ маълум нест ҳоле ки ба чӣ хулоса омадиянд. оё авф мешава ё ки намешава маълум нестай. ва фикрам ки агар ки авф бишава бо пешакӣ ҳаматон хитон бохабар мешавед тавассути ҳамин хабарҳои интернетӣ. гарчанде ки ҳозир чӣ хеле ки дар Тоҷикистон интернета қимат кардан ҳаматон медонед. мумкин ки аиҷа пас мо камтар видео бикунем барое ки харидорӣ кардани хеле мегабайт камтар ба бюджети мо намераса, туғрӣ намегира. барое ки ба фикрам 1 гиг 65 сомон шуда айнами рӯзи буратан. хай мумкин ки агар ҳамин мардум муроҷиат кардан бигиранд бо ба тарзи аввала яъне ки ба шакли аввала интернета бар бигардонанд. сабабша ки ҷои занг мезанӣ, кадом компания занг мезанӣ намедонем меган. ва мо чанд навораро бо дидам ки мақсад муроҷиат ба ҷаноби олӣ, муроҷиат ба раиси шаҳр Рустам Эмомалӣ кардиянд. мақсад шаҳрвандо ки ҳамира пешгирӣ кунанд ва морам аз ҷумлаи онҳо муроҷиати худмона пешниҳод мекунем ва хоҳиш мекунем ки ба тарзи аввала баргардонида шавад. зеро бештар илму дониша дар айни ҳол тавассути интернет мо дастрас мекунем. мавзӯъҳои дар коримона мехонем, китобҳои дар коримона мехонем ва давлати худмона тавассути интернет метавонем бештар ба дигар давлатҳо муаррифӣ бигардонем. яъне ки ҳар як ободиша, ҳар як беҳбудиша, ҳамаи чизша тавассути интернет метавонем ки муаррифӣ бигардонем. ба ҳамин хотир морам дар ҳамун хоҳиши мардум хуш мешем. хай худованд ҳамеша моро нигаҳбон бошад. худованд ватани моро боз ҳам аида зиёд ободтар, зеботар бигардонад. худованд умри дароз бита ҳамамона, тани сиҳатмон бита ва дар ватани мо арзонӣ шава, ободӣ шававу аввалан арзонӣ шава. сериву пурияи шукронаи худо, озодияи арзонирам шава, бо хубтар мешава. ҳама каса паноҳи худо бошем бародаро. ягон савол боша бо дар поёни ҳамин видео метавонед саволтона пешкаш бикунед ва дар канали ма юрист диҷей подписатсия кунед. оиди ҳамун ма асосан видео кардам ки санади авф оли ба имзо нарасидай, маълум нестае ки авф мешава ё ки намешава. боқӣ сарбаланди хонаобод бошем.